идомаи хониши бадеии романи Замини падарон. қисми дуюм, боби 21. дар хоначаи торики заҳкашида тамоми шаб кати чӯбини шалақ беист ғиҷ-ғиҷ мекард. чашмони хунҷӯшидаи Лутфулло Машрабов ягон бор ҳам мижа таҳ накарда буданд. ӯ мудом бо ҳафву ҳарос зиндагонӣ мекард, зеро хуб медонист, ки органҳои шӯравӣ ҳанӯз ҷустуҷӯю тафтишу таъқиби кушандагони муаллимони ғарбро бас накардаанд ва аҷаб нест, ки рӯзе Машрабов низ ба дасти онҳо афтад. ӯ кайҳо боз ният дошт, ки оҳиста як бегоҳӣ ғайб зада сиҳату саломат ба он сӯи дарёи Панҷ гузараду аз хавфу хатар эмин бошад. лекин ба ин нияти ӯ Нусратхоҷа монеъ мешуд. саросима нашавед, ҳоло вақти аз сарҳад гузаштан нест, мегуфт. дар асл ба Машрабов Нусратхоҷа не нодорамӣ монеъ мешуд. вай фикр мекард, ки аз ду сар ба хонаи худ ҳам бо дасти хушк ё чихеле, ки дар урфият мегӯянд ду даст дар бинӣ рафтан суде надорад. ӯ 2 сол боз умедвор буд, ки аз ягон ҷой дараки ягон хазинаро меёбаду ана баъд нияти деринаи худро амалӣ мекунад. ӯ борҳо азм кард, ки ба кассаи колхоз ягон пули калон афтад гирифта мегурезад. аммо гӯё бар қасди дили нияти ӯ ба кассаи колхоз ҳеҷ як маблағи дурусте, ки талаби Машрабовро қонеъ кунонад, намеафтоду колхоз фақат аз бонк қарз мегирифт. бонк бошад ҳаргиз якбора пули калон намедод. бар болои ин Нусратхоҷа раисии колхозро партофта ба кори шӯрои ҷамоат гузашту раиси колхоз ҳам дигар шуд. диловар аз рӯзи аввали раисиаш ҳамаи ҳисобу китоби колхозро ба зери назорати сахт гирифта буд. калиди сандуқи оҳанинро ба киссаи худаш андохта мегашт. акнун барои Машрабов аз кассаи колхоз умеди як суми барзиёд гирифтан набуд. ҳамин тавр Лутфулло Машрабов аз ёфтани хазинаи худодод тамоман ноумед шуда мегашт, ки як бегоҳ хазина худаш ӯро кофта омад. ин хазинаи худгард қори Зиёдулло Эшони Шумтоле буд. Машрабов вақте ки аз забони худи Эшон шунид, ки вай тамоми молу ҳолашро фурӯхта ба пулаш тилло ғундошта акнун ба ҳаҷ рафтанист, ҳатто фикр накарда гуфт, ки ӯ аз дилу ҷон ба Эшон ҳамраҳӣ кардан мехоҳад. Эшон аз ин таклифи ногаҳонии Машрабов дар дил хавфе бурда, зуд гуфт, ки вай танҳо нест, ҳамроҳи оҷизааш меравад. Машрабов хатои худро ҳис карда хандиду барои ором кардани Эшон гуфт: не, хотирҷам, тақсир, ман ҳам ту як шӯхӣ кардам. мо куҷову Маккаву Мадина куҷо? ғайр аз ин, мо охир дар кори колхоз ҳастем, тақсир. раиси колхоз мемонад, ки мо ба ихтиёри худ ба ҳар ҷо рафтан гирем. аз ин гап Эшон каме таскин ёфта, дар дилаш хайрият, ки ту гарданшикастаро колхоз береспон баста мондааст, гуфт. вале Лутфулло Машрабов дигар лаҳзае оромӣ надошт. ӯ дар дил қарор дода буд, ки бо ҳар роҳ тиллоҳои Эшонро зада мегираду бо ин водии заррин видо мекунад. барои ӯ ҳоло фарқ надошт, ки Эшон куҷо мераваду чанд ҳамроҳ дорад. ӯ азм дошт, ки ин хазинаи худгардро ба ҳар ҷо равад аз дунболаш мераваду лозим бошад 100 касро сар мезанад. барои Машрабов ҳоло ҳаминаш муҳим буд, ки вай на ин ки дараки хазина, балки худи онро пайдо кардааст ва ӯ аз ғорат кардани ин хазина ба ҳеҷ ваҷҳ даст нахоҳад кашид. вай акнун чун гурбае, ки аз сурохӣ баромадани мушро мепояд, Эшонро мепоид ва ҳар як ҳаракату ҳар як ҷунбиши ӯро зери чашм гирифта меистод. ҳар лаҳза тайёр буд, ки ин хазинаи худгард ба замин фурӯ равад, аз ду гӯшаш кашида барораду ба ҳаво парад ва аз ду пояш кашида фарорад. аммо ба Эшон 100 лутфу марҳамат зоҳир мекард
то ки ба дилаш роҳ ёбаду шубҳаҳои ӯро барҳам занад, боварии ӯро ба даст дарорад. аз ҳамин сабаб ӯ эшон нос накашад ҳам ба наздаш туфтон оварда мемонду эшон аз бӯи тамоку қимоб бошад ҳам ба вай чилим медошт. ё ин ки эшон аз гармӣ нафастанг гашта аз сару рӯяш арақ чакад ҳам Машрабов шамол накашед гуфта дари хонаро мепӯшонду ба китфаш ҷома мепартофт. ниҳоят даме ки Қори Зиёдулло эшон аз Малика даст шуста аз ҳайёҳои колхозчиён тарсида мегурехт, Машрабов ӯро бо аспаш савор карду худ аз лаҷоми туруқ дошта ба раҳ даромад. тақсир, биёед ман шуморо камтар то роҳи калон гусел кунам, набошад ҳар фоҷиа рӯй доданаш мумкин. онҳое ки завҷаи никоҳии шуморо зада гирифтаанд аз қасди ҷони шумо ҳам барнамегарданд. эшон дар ҳақиқат ҳам ҳоло ба ҳарос афтода буд ки Идрису Диловар ӯро дастгир карда ба суд медиҳанд ва ё аз қафояш омада тиллаҳои ӯро зада мегиранд. бинобар ин ӯ таклифи Машрабовро бо миннатдории зиёде қабул карда роҳравон дар ҳаққи вай дуои хайр мекард. аммо Машрабов дуоҳои эшонро намешунид. ӯ ҳоло мисли дуздон дам ба дам ба чаҳор тараф нигоҳ карда дар ғами он буд ки касе вайро ҳамроҳи эшон набинад. касе надонад ки вай эшонро гусел мекунад. бинобар ин ӯ раҳи ростро монда эшонро бо пайраҳаи хурди байни қамишҳо мебурд ва ҳар чӣ қадар метавонист аз бероҳаву паноҳи қамишҳо мерафт ва ба эшон бо воҳима мегуфт ки зудтар аз назари душман пинҳон шудан лозим, вагарна аҷаб нест ки онҳо аз қафо расида оянду эшонро дастгир кунанд. Қори Зиёдулло эшон Машрабовро мисли як муриди савобталаби худ дониста ҳама ваҳимаву сафсатаҳои ӯро дар хусуси ҳуҷуми ногаҳонии душман рост бароварда, чун магаси ба тори анкабут афтода ба доми ҳилагар фаромада буд. вале дар дил хурсанд буд ки худо дар чунин рӯзи мушкил ӯро дар намонда ба як одами нек дучор кардааст. Машрабов бошад то рафт лаҷоми туруқро аз бероҳа ба дарунтари анбӯҳи қамишҳои ҳавлангез кашида, фикр мекард ки асири худро дар ин ҷо ба чӣ хел сар занаду ҳарчи зудтар тиллаҳои ӯро аз худ кунад. ӯ ҷойи муносибтару бехавфтар интихоб мекард. дар ин миён худи эшон ба вай муроҷиат карда хоҳиш намуд ки аспро нигаҳ дорад, ӯ таҳорат шикастан мехоҳад. Машрабов агарчи сухани эшонро дуруст ба гӯшаш надаромада бошад ҳам аз роҳгардӣ боз истод. эшон саросима аз болои асп фаромада чанд қадам он сутар ба як порча майсазори байни қамишҳо рафт. пас зуд банди эзор кушода ва бари ҷомаашро ба замин паҳн кард. дикак нишасту сарашро ба пеш хам намуд. Машрабов дид ки фурсати муносиб дар расидааст, лаҷоми туруқро оҳиста сар дода, корди дарозу тезро аз ғилофи чармини сиёҳ кашид ва дасти кордорашро ба қафо руст карда ба сӯи эшон равон шуд. эшон аз ҳашарҳашари қамишҳо хавферо ҳис карда беихтиёр як ларзида паст гашта нигаҳ кард ки ҷаллоди теғ дар дастро дида пеши чашмонашро сиёҳӣ гирифту аз тарс шах шуда монд. Машрабов бо нӯки налдори мӯзааш аз китфи мӯйсафед оҳиста тела дода буд ки ӯ якпаҳлӯ афтод. Машрабов дубора бо нӯги по тела дода ҷасади карахти эшонро рӯ ба осмон хобонид. сипас бо як пои вазнини нӯги пошнааш налдор аз сандуқи дили эшон сахт зер карда ба чашмони вай як нигоҳ кард. чашмони роғ кушодаи эшон кайҳо сафед гашта шах шуда мисли шишаи шаффоф медурахшиданд. ба дилу гурдаат қоилман ҳазрат, гуфт Машрабов заҳрхандае карда ва ба қафояш як тоб хӯрда ба замин туф кард. сипас ба дами сиёҳтоби корд нигоҳ карду оҳи сабуке кашида зери лаб пичироз зад. ҳоҷати хунолуд кардани ту нест, гуфт
ва пойҳояшро аз сандуқи дили эшон бардошта ба замин гузошту шитоб накарда кордро ба ғилофаш андохт. қоматашро як рост карда бо ду даст миёнбандашро каме болотар бардошта бари ҷомаашро тахт карда монд. баъд ба эшон рӯ оварда хуб тиллоҳо канӣ гуфта пурсид. табиист ки эшон дигар ба молу дунё мароқе зоҳир намекард. Машрабов хам шуда ба бағали ҳанӯз каме гарми мӯйсафед даст бурда як халтачаи чармини тарангро баровард, ки даҳонаш хеле маҳкам дохта шуда буд. ин албатта пури тилло, дар дил мегуфт Машрабов. кани боз бинем чӣ нахот ҳамааш ҳамин бошад. ӯ на ин ки бағал кисаро, балки мағзи ҷома, соқи мӯза ва ҳатто хиштаку банди эзори эшонро чапаву роста карда, боз хеле тангаҳои 10 сумаи ялақосии тилло ва чанд ангуштарини қиматбаҳо ёфт. аз як бағалкисаи эшон мактуби ба рӯймолчаи чиркин печонида шуда баромад. мактуби ҷаноби Ҳамдамов. бо заҳрхан аз дил гузаронид Машрабов ва боз мактубро ба ҷояш гузошт. туруқи бодпоки ба соҳибаш то дами охирини ӯ вафодор буд, ҳоло гӯё фоҷиаи рӯйдодаро ҳис намуда бо изтироб гӯшҳояшро сих карда меистод. Машрабов ниҳоят хунсардона ва ҳатто бепарво пеш омада аввал лаҷоми асп ва пас аз болои асп хурҷини сурху сафедро гирифт. асп хусидагӣ бар ин 2 қадам пеш рафту, вале азбаски лаҷомаш дар дасти Машрабов буд, ноилоҷ фармонбардорона истод. Машрабов хурҷини эшонро низ чапаву роста карда тилло мекофт, вале дар хурҷини пури нону мавизу мағз тилло набуд. Машрабов ҳарчанд ҳоло гушна бошад ҳам ба хурданиҳои эшон даст нарасонида, хурҷинро аз нав ба болои асп партофту лаҷоми онро низ сар дод. сипас арақи пешонаашро бо нуги остинаш пок кард ва як ба сӯи ҷасади манаҳу биниҳаш балой ғотида нигоҳ карда дид, ки эшон осуда хобидааст. хотирҷамъ гашта оҳиста ба роҳи бехавфи байни қамишҳо ба сӯи хоначаи худ равон шуд. вай то дирӯз хотирҷамъ буд, ки ҳар вақт ҷасади эшонро ёбанд, аз бақалкисааш он мактуби ҷаноби Ҳамдамов мебарояду Диловару Идрисро ҳамчун кушандаҳои эшон ба ҳабс мегиранд. он гоҳ Машрабов каме сабр карда меистаду ҳамин ки қишлоқ андаке осуда шуд, тиллоҳои худро мегираду як бегоҳ ногаҳон ғайб мезанад. лекин дирӯз Абдуфаттоҳ Ғафоров ва одамони ӯ ҳатулӣ карданду бандиҳои даст ба пушт бастаро сар дода рафтанд. Идрису Диловарро дубора даст ба пушт бастанд кори осон нест. ба болои ин аброри худозада ҳам ба пӯи худаш омада ба думи душман зад. боз ӯ милтиқ ба даст афтодааст. албатта акнун мағали калон мехезад. Машрабов аз мағал, аз ҷанҷолу хархашам метарсид, зеро медонист, ки ҳар чӣ қадар мағал калонтар шавад, мардум ба ҳамдигар, аз ҷумла ба Машрабов низ бо шубҳаи зиёдтар нигоҳ мекардагӣ шуданд. дӯст аз сояи худ метарсад, мегӯянд. Машрабов аз шубҳаи мардум метарсид. на ин ки аз шубҳа, аз ҳар сухан, аз ҳар муроҷиат ва ҳатто ҳар нигоҳи оддии муқаррарии дигарон метарсид. бинобар ин ӯ ҳамеша аз мардум канораҷӯӣ мекард. аз ҳамин сабаб дар мушхона пинҳон шуда умр ба сар мебурд, вале бо нияте, бо умеде, бо интизории чизеву рӯзе мезист. оё ӯ дар асл кист? оё ӯ ба чӣ ният, ба чӣ умед, дар интизории чӣ ва кадом рӯз зиндагонӣ мекунад? хайрият, ки инро ба ғайри Нусратхоҷа касе дар ин ҷо намедонад. хайрият, ки ба ғайр аз Нусратхоҷа касе ӯро дар ин ҷо намешиносад. номи ӯ ҳаргиз Лутфулло Машрабов не, ин ёфтаву бофтаи Нусратхоҷа аст. ӯ Нодирхон ном дошт.
дар шаҳри қадимаи Пешавар дар оилаи савдогари машҳур Қудратуллохон таваллуд ёфтааст. онҳо 9 бародар буданд. бародарони дигараш ҳам касби падарро хуш карда кайҳо ба зару зевар ғутида рафтанд. аммо Нодирхон аз хурдӣ ба касби ҳарбӣ дил бохт. Қудратуллохон бо губернатори инглиз дӯстӣ дошт ва онҳо ба ҳавлии ҳамдигар зуд рафтуво мекарданд. боре савдогари номӣ ба губернатор аз писараш Нодирхон гӯё шикоят карда гуфт, ки ӯ ба касби падар шавқе надорад ва ба мактаби ҳарбӣ даромада нест. губернатори солхӯрда аз шунидани ин хабар хеле хушнуд шуда, хоҳиши Нодирхонро маъқул донист ва ӯро ҳатто таъриф карда гуфт, ки китфони васеи пагонзеб дорад. аҷаб нест оянда генерал шавад. шаҳри Пешавар аз тарафи мустамликадорони инглиз ба маркази ҳарбӣ табдил дода шуда буд. ва дар ин шаҳр махсус мактабе буд, ки инглизҳо аз аҳолии маҳаллӣ якачин карда офитсерони ба худ вафодор тайёр мекарданд. бо тавсияи губернатор Нодирхонро ба ҳамин мактаб қабул карданд. албатта сарвату обрӯи эътибори падар ва назари неки губернатори инглиз ба Нодирхон имконияти фаровоне муҳайё мекард, ки дар оянда ба рутбаҳои баланди ҳарбӣ соҳиб шавад. лекин дар пеши ҳамаи хатмкунандагони ин мактаби махсуси ҳарбӣ, аз ҷумла дар пеши Нодирхон низ як имтиҳони ҷиддӣ меистод. ҳамаи онҳо маҷбур буданд, ки як бор аз дарё гузашта биёянд. ин чунин маънӣ дошт, ки онҳо дар юришҳои ғозиёни ислом ба хоки шӯравӣ ва дастаҳои босмачиён бевосита фармондеҳӣ мекарданд. маълум буд, ки аз ин имтиҳон кам одам зинда бармегашт. лекин чораи халосе набуд, зеро дар акси ҳол ӯ ҳамчун офитсер боварии инглизҳоро гум мекард. лозим омад, ки як саҳар Нодирхон низ ҳамроҳи ғозиёни ислом ба 100 нафар сардор шуда аз дарёи Панҷ гузарад. дар рӯзи дуюми ин юриши бебарори онҳо ба хоки шӯравӣ аз дастаи Нодирхон ҳамагӣ 3-4 нафар зинда монданд. худи Нодирхон низ тир хӯрда аз болои аспа афтод. тир пои росташро аз зону боло сурох карда гузашта буд ва хуни бисёре мерафт. босмачии ҷавоне, ки Раҳмонқул ном дошт ва Нодирхон ба вай ваъда дода буд, ки баъд аз баргаштан ба мактаби ҳарбӣ медарорад, командири худро ба ҳавлии як бойи шиносаш гирифта бурд. он ҷо табиби пире яраи ӯро шуста марҳам баст. табиб гуфт, ки ӯ чанд рӯз бояд ором бихобад ва таҳти назорати вай бошад. Раҳмонқул нигоҳубини Нодирхонро ба бой супурда ваъда дод, ки дар бозгашт албатта медарояд ва ӯро худаш аз сарҳад гузаронида мебарад. аммо вай бо ҳамин бедарак шуда рафт. дар ягон ҷо тир хӯрда ҳаром мурдагист. дар дил бо алам мегуфт Нодирхон: мурдаашро ҳам касе нагурондааст, тӯъмаи гургу зоғон шудагист. Нодирхон дар интизории Раҳмонқул 2 моҳи расо дар хонаи бой монд. бой ӯро нағз нигоҳубин мекард. рӯзе 3 маҳал таоми гарми сергӯшту серафған медод. сар то по либоси тоза духта мепӯшонид. харҷу хароҷоти табибро низ ӯ пурра ба гардани худ гирифта буд. мусофирро парасторӣ кардан савоб, мегуфт бой. савобаш ба мо расад шуд. вале бо вуҷуди ин қадар савобталабиаш, бой то рафт ба мусофир муносибати сард мекардагӣ шуд. аксари рӯзҳо Нодирхон дар меҳмонхонаи заҳкашидаи бой, ки асло офтоб намедаромад, танҳо мехобид. писари хурдии бой таоми ӯро оварда медоду зуд мегурехт. бой на худаш ба назди вай медаромаду на каси дигарро мегузошт, ки бо вай муносибате дошта бошад. агар баъзан дар рӯи ҳавлӣ ногаҳон бо Нодирхон рӯбарӯ ояд, сардакак пурсупос мекарду аз Раҳмонқул дараке нест ё ин ки Раҳмонқул бедарак шуд гуфта аз пайи кори худ мерафт. Нодирхон ҳам
мефаҳмид, ки ӯ кайҳо боз барои бой бори гароне шудааст. раҳмонқул дигар барнамегардад. лашкари ғозиёни ислом низ кайҳо тормор гашта, боқимондаҳояш чизҳои ғаниматафтодаро гирифта гурехтаанд. нодирхон дигар аз онҳо касеро намеёбаду ба умеди касе ҳам намешавад. пас чӣ бояд кард? магар онҳо намеспоранд, ки 100 касро қурбон карда чӣ корнамоӣ нишон додӣ? он гоҳ ӯ гуфта наметавонад, ки дар ин юриши бебарор на фақат дастаи 100 нафараи вай, балки як лашкари калон талаф шудааст. агар ҳатто гӯяд чӣ суд, магар ин гуноҳи ӯро камтар мекунанд? Не, офитсери ношуду ноӯҳдабаро будани вайро кайҳо фаҳмидаанд. гуноҳи азими ӯро дар ин юриш дигар бо ҳеҷ чиз харида намешавад, магар ки бо хуни худ. падараш ҳам аз ӯ розӣ набуд. баъд аз ин бадномӣ ту маро дар назди губернатор шарманда кардӣ, гуфта аҷаб нест, ки ӯро аз хона пеш кунад. бо ҳамин андешаҳо нодирхон ҳоло ба ватан баргашта наметавонист, лекин дар хонаи бой низ дигар дуру дароз мондан имкон надошт. ноилоҷ ӯ таваккал карда ба кӯҳистони ғарм рафтанӣ шуд. падараш ҳангоми хайрхуш ӯро фотиҳа дода гуфта буд, ки агар ба вилояти ғарми Бухоро сафар кунӣ, Низомхӯҷа ном як дӯсти қарини моро ёфта салом гӯй. нодирхон аз нақлҳои падараш дар хотир дошт, ки бобою бобокалони ӯ аслан аз амалдорони Бухорои шариф буданду баъди як табаддулоти дохили давлатӣ ба тариқи Бухоро маҷбур шуда ба Пешовар гурехта омаданд ва ин ҷо муқимӣ шуданд. дар хонадони онҳо ҳама ба ватани аслии худ Бухорои шариф муҳаббати бепоёне доштанд ва ин муҳаббатро падарон ба фарзандон ҳамеша талқин мекарданд. қудратуллохон пеш аз инқилоби Бухоро борҳо ба ин шаҳр бо корвон калон омаду рафт карда буд ва дӯстони зиёде дошт. бойбачаи сарватманди ғармӣ Низомхӯҷа низ он солҳо дар мадрасаи машҳури Мири Араби Бухоро таҳсили илм мекард ва дар як зиёфати шоҳонаи яке аз бойҳои калони шаҳр бо савдогари ҳиндустонӣ Қудратуллохон вохӯрда баъдҳо дӯсти қарин гашта буд. нодирхон қарор дод, ки дар ин мулки барояш бегона ҳамон дӯсти падарашро ҷустуҷӯ карда меёбаду саломи падарро мерасонад. он гоҳ шояд, ки ӯ ба Нодирхон мададе расонад ва ӯро аз роҳи сарбаста бароварда ба сӯе равон кунад. Низомхӯҷа аз одамони ангуштнамои ғарм буд ва номи ӯро хурду калон медонистанд. дар деҳаи Метаниён ҳавлии аз ҳама боҳашамату машҳур ҳавлии Низомхӯҷа буд. бинобар ин Нодирхон ин ҳавлии кушдарвозаро ба осонӣ ёфт, вале боз кораш омад накард. Низомхӯҷа ҳанӯз дар соли аввали инқилоби Бухоро бо тамоми хонавода аз сарҳад гузашта будааст. хизматгоронаш рамаҳои гӯсфанд ва подаи аспону говонашро низ ҳай карда аз дарё гузаронида бурдаанд. фақат як писари бой Нусратхӯҷа, ки он сол дар шаҳри Бухоро таҳсили илм мекардаасту ҳамроҳи падар нарафта мондааст, думрави ҷадидҳо шуд, ба хизмати ҳукумати шӯро даромадааст. дар ҳавлии қушдарвозаи Низомхӯҷа ҳоло писарамаки вай қори Атоуллохон, ки албатта дар давлату савлат ба Низомхӯҷа баробар шуда наметавонист, истиқомат мекард. ӯ дар меҳмонхонаи Низомхӯҷа мактаби динӣ кушода худаш дарс мегуфтааст. қори Атоуллохон меҳмони ношиносу нохондаро хеле хуш қабул намуд. оқсақолҳои қишлоқро дар ҳавлӣ ҷамъ карда ба шарофати писари савдогари пешаварӣ зиёфати калон дод. агарчи ҳама ин дабдабаву иззату икроми қорӣ барои дилхушии Нодирхон бошад ҳам, як кунҷи дили ӯ мудом ғаш буд, ки дар ин мамлакати бегона акнун чӣ кор мекунад, ба куҷо меравад, аз кӣ мадад мепурсад. як шаб ӯ маҷбур шуд, ки
ин хаёлҳои ғамангези худро ба қори Атауллохон кушоду равшан гӯяд. ҳеҷ гап не писар, гуфт қори таскин дода. бисёр ғам нахӯред. шумо ки фарзанди одами асил будаед, худо асло хор намекунад. мард бояд ки ҳарасон нашавад. мушкиле нест ки осон нашавад. қори Атауллохон 3 духтар дошту писар надошт. ӯ мехост ки духтари калонияшро шӯй дода хонадомот кунад. домод шахсе бошад ки тамоман аз баҳри падару модари худ гузашта ба вай писар шавад. ин хел одамро дар сар то сари вилояти ғарм ёфтан мумкин набуд. зеро аксар на ин ки аз баҳри падару модар мегузаштанд, ҳатто аз хонадомотшавӣ ор мекарданд. аз ҳамин сабаб қори Атауллохон нақли ғамангези Нодирхонро дар бораи худаш шунида, дар дил шод шуд ки домуди ояндаро ёфтааст. дар ҳақиқат ҳам Нодирхон барои хонадомот кардани номзади муносиб буд. аввал ин ки ӯ ному обрӯ дошт. мардум ҳама мегӯянд ки домуди қорӣ писари савдогари пешаварӣ аст. дуюм ин ки Нодирхон на фақат аз падару модар дур афтодааст, балки ҳатто нияти ба ватан баргаштан надорад. илова бар инҳо, Нодирхон бачаи дидадаро баромад. ӯ аз дилу ҷон ба ҳар кори рӯзгори қорӣ мадад мекардагӣ шуд. ҳезум мекафонид, аз чашма об мекашонид, рӯи ҳавлӣ мерӯфт ва ғайраҳо. ниҳоят як бегоҳ баъди таомхӯрӣ, қори Атауллохон ки аллакай меҳмонро писар гуфта гап мезад, аз тақдиру такбир сухан сар карда, аз китобҳои қадим ҳикояту ривоятҳои бисёре оварда, дар охир матлаби худро изҳор кард. яъне ки тақдир ҳамин бошад, ӯ Нодирхонро хонадомот мекунаду ҳама молу мулкашро васиқа карда ба вай медиҳад. Нодирхон ҳаргиз ин гуна бахти ногаҳониро чашмдор набуд. ӯ фикр карда дид ки ҳоло ҳозир чораи дигар надорад ва ба шарти қорӣ розигӣ дод. ба зудӣ тӯи пурдабдаба барпо гашту Нодирхон ба қорӣ хонадомот шуд. акнун зиндагонии Нодирхон дар ҳавлии қорӣ бо айшу нуш мегузашт. арӯс мувофиқи таби дили ӯ буд. вай соатҳои дароз аз чеҳраи гулгуни дилрабои арӯс чашм наканда нигоҳ мекарду ба чашми худ бовар намекард ки ҳамин паризод зани никоҳии ӯ бошад. чӣ бахти бузурге ӯро насиб гаштааст! худованди карим барои кадом кори неки ӯ чунин меҳрубониро дар ҳаққи вай раво додааст. Нодирхон аз ҳад зиёд шодӣ мекард. лекин баъд маълум шуд ки ин рӯзҳои айшу нишоти вай ниҳоят ба шумор будаанд. ин бахтро ба Нодирхон худованди карим не қори Атауллохон ато карда будааст ва боз худи ӯ онро аз домодаш гирифт. боре қори ба ҳавлӣ хеле оташину ғазаболуд баргашт. Нодирхон ӯро чун писари ғамхор аз бағалаш гирифта ба меҳмонхона дароварда, болои курпаи мулоим шинонида, як пиёла чой дод ва пас бо камоли одоб сабаби ранҷи ӯро пурсид. маълум шуд ки муаллимони мактаби навкушодаи шӯравӣ ба муқобили мактаби динии қори Атауллохон ҳуҷуми қатъӣ сар кардаанд. онҳо акнун на фақат падару модарон ва худи шогирдони мактаби қориро бо ташвиқоту тарғибот аз роҳ мезананд, балки аз номи меҳнаткашони деҳа як мактуби коллективӣ тартиб дода ба идораҳои болои шӯравӣ муроҷиат карданд ки ҳамаи мактабҳои динӣ ва аз ҷумла мактаби қори Атауллохон баста шаванд. онҳоро куштан лозим, нест кардан дар кор. бо ғазаб ларзида бонг зад қорӣ дар фуроварди сухан. шабонгаҳ ба меҳмонхонаи қори Атауллохон хатиби масҷид, суфӣ ва боз ду-се салакалони обрӯманд ҷамъ шуданд. маслиҳат карданд ва ба куштани муаллимони кофир фатво доданд. ин фатворо бояд ки Нодирхон бо ҳамроҳии боз ду марди дигар ки ба вай ношинос буданд амалӣ мегардонданд. Нодирхон ба хотири некиҳои падарарӯсаш амри ӯро бечуну чаро қабул кард. онҳо 3 кас
чакманҳои сиёҳи дароз дар тан, нисфи рӯ бо нӯки дастурҳо баста, қариби саҳарӣ ба ҳавлии мактаби шӯравӣ, ки пештар ҳавлии бое буд, даромаданд ва се муаллими кофирро дар хоби масташон сар буриданд. Нодирхон ба ҳавлӣ баргашта, либосҳои хунолудашро кашида партофту бо оби хунук сару танашро шуста, либоси тоза пӯшид ва ба меҳмонхона назди падарарӯси тасбеҳ дар даст даромада, ба ҷои салому алайк фотиҳаи сафар пурсид. Қори Атоуллохон низ хуб мефаҳмид, ки вай дигар хонадомот шуда наметавонад. ба куҷо? Бо тамкин пурсид ӯ. ба ҳар ҷое, ки поям барад, ҷавоб дод Нодирхон. поят дур намебарад, ман як асп медиҳам, оҳи сарде кашида гуфт Қорӣ. Нодирхон дуруст фаҳмида натавонист, ки Қорӣ барои асп оҳи сард кашид ё ин ки барои домодаш. бинобар ин ӯ хомӯш истод, ки Қорӣ боз чӣ мегӯяд. ман ба номи ҷиянам Нусратхоҷа як мактуб медиҳам. ӯро аз шаҳри Душанбе пурсида меёбӣ. ташаккур, аз ман розӣ бошед. ман розӣ, гуфт Қорӣ. ҳар вақт ки хоҳӣ омада занатро бар. вай ҳомила будааст. Қорӣ мехост гӯяд, ки ҳар вақт тавонӣ, вале барои дили домадашро озор надодан, ҳар вақт хоҳӣ гуфта буд. Нодирхон дар шаҳри Душанбе хеле овораву дарбадар гашта, оқибат Нусратхоҷаро ёфт. ӯ дар як шуъбаи комитети марказии Комсомол инструктор шуда кор мекардааст. Нусратхоҷа аз мактуби Қори Атоуллохон фаҳмид, ки Нодирхон акнун на фақат меҳмони падараш, балки хеши ӯст, пас бояд, ки ба вай ёрӣ расонад, ӯро аз таъқибу ҳукми парон халос кунад. ана ҳамон вақт Нусратхоҷа барои Нодирхон ному фамилияи дигар сохта, коғази расмӣ тайёр карда дод, ки вай, яъне Нодирхон, аз ҳамин рӯз эътиборан машрабу фулутфуло шуда ба шаҳри Бухоро барои хондан равад. ӯ қасам хӯрд, ки то дами аз сарҳад гузаштан номи аслиаш Нодирхонро ба забон намегирад ва куллӣ фаромӯш мекунад. баъд ӯ чанд моҳ дар шаҳри Бухоро ҳамолию майддӯзӣ карда, баргашту рӯзе дар бозор ба киссаи як харбузафурӯш даст дароз карда буд, ки ба даст афтод. деҳқонҳои дигар низ ба ёрии он харбузафурӯш омада машрабовро хуб куфтанд. баъд касе гуфт, ки ӯро ба милисияхона бурда супурдан лозим. ду кас ӯро ба сӯи шуъбаи милисия кашола карда бурданд, ки наве карда аз дасти онҳо раҳо ёфту гурехт. ба ҳамон соат роҳи Душанберо пеш гирифт. ба шаҳри Душанбе баргашта, боз Нусратхоҷаро сиҳату саломат дарёфт. Нусратхоҷа он рӯзҳо дар тараддуди ба вахш кӯчидан буд ва Машрабовро низ ҳамроҳаш гирифт. агарчи худи Машрабов барои фаромӯш кардани номи аслиаш қасам хӯрда буд, аммо Нусратхоҷа ҳамеша дар ёд дошт, ки ӯ Нодирхон аст, зеро ба вай маҳз Нодирхон, писари савдогари машҳури пешавар, офитсери мактаби инглисӣ, ки ӯро губернатори Инглис шахсан худаш ба он мактаб тавсия кардааст, дар кор буд. Нусратхоҷа дар дилаш мегуфт, ки ин хел одам ҳам дар рӯзи нек кор меояду ҳам дар рӯзи бад. бисёр хаёлҳои ширини ӯ бо номи Нодирхон вобаста буд. вай метавонад ба воситаи падару бародарони Нодирхон дар олами савдо мавқеъ пайдо кунад. ҳатто имкон дорад бо мадади онҳо бо худи губернатори Инглис робита пайвандад ва ғайраву ва ғайраҳо. аз ҳамин сабаб Нусратхоҷа ҳеҷ розӣ намешуд, ки Нодирхон пеш аз вақт аз сарҳад гузарад. ҳар гоҳ агар Нодирхон аз мушкилии маишат ва аҳволи худ нолида ба ватан баргаштан мехост, Нусратхоҷа ӯро таскин дода мегуфт, ки мард ба сафар барояд, бояд ба зафар дарояд. саросима нашавед, ҳоло вақти аз сарҳад гузаштан нест. ҳамин тариқа рӯзҳову моҳҳо мегузаштанду аз он рӯзи умед, аз он рӯзи зафар дараке набуд. лекин
косаи сабри нодирхон кайҳо лабрез гашта буд. вай ҳоло розӣ буд сиҳату саломат ба ватан баргардаду бигузор ба сараш борони маломат бирезад. бигузор падараш аз хона биронаду бигузор ҳама бародаронаш аз вай рӯ тобанд. бигузор ӯро дигар губернатор навозиш накунад. бигузор ба вай дигар рутбаҳои олии ҳарбӣ низ надиҳанд. ҳоло вай фақат дар ғами он буд ки чӣ тавр аз доми органҳои шӯравӣ гурехта ҷон ба саломат барад. оё баъд аз ҳамаи он чӣ ки шуду гузашт, ин ба вай муяссар мешуда бошад? ӯ шаби дароз дар ҳамин бора фикр мекарду паҳлӯ мегашт. кати чӯбини шалақ ғиҷас мезаду ба вай малол меомад. гӯё кат ҳам аз вай безор шуда бошад.